дар толори кӯхи лоҳутии шаҳри бохтар нахустнамоиши филми ҳунарӣ «Бозгашт» ки аз ҷониби муассисаи давлатии вилоятии Хатлонсинамо омода шудааст, пешниҳоди дӯстдорони кинои тоҷик шуд. Дар тантанаи нахустнамоиши филми «Бозгашт» ки бозгӯ аз ҳодисаҳои рӯзгор, раҳмдилу содиқ будан бо ҳамро инъикос мекунад, ҳунармандон ва филмофарон иштирок доштанд. филми ҳунарии «Бозгашт» ки маҳсули муассисаи давлатии вилоятии Хатлонсинамо буд, ба ифтихори 70-солагии ҳунарманди зиндаёд Назирмад Мусоев бахшида шуд. дар нахустнамоиши он ҳунармандони касбии кишвар Али Муҳаммад Маҳмадов, Моҳпайкар Ёрова ки дар филми мазкур нақшҳои асосиро бозидаанд, ширкат доштанд. дар оғози намоиш гуфта шуд ки филми «Бозгашт» охирин филме буд ки ҳунарманди марҳум Назирмад Мусоев пеш аз марг дар он нақш офаридааст. таҳияи филмҳои тозаи муассисаи давлатии Хатлонсинамо бевосита бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон роҳандозӣ мешавад. дар намоиши мазкур муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ баромад намуда, барои банаворгирии филмҳои касбӣ ки муассисаи мазкур чандест машғул аст, изҳори боварию қаноатмандӣ намуданд. вақте ки нависанда китоб менависа, як курсӣ дар кора, як қалам дар кора, кала дар кора. ҳамин ҳақиқати ҳамун китоб навишта мешавад, кор буд мешавад. кори журналистӣ ҳамчунин. лекин кино гирифтан, синамо бисёр душвор аст ба сабаби он ки як гурӯҳ 20 то 40 нафара. ман дар як гурӯҳ кор кардагӣ будам, дар гурӯҳи хориҷа буд. филми муштарак Қазоқистон бо як гурӯҳ омадагӣ буданд, аз амрико омадагӣ буданд. 110 нафар фақат аъзои гурӯҳ, бе актёро, бе реквизит, фақат аъзои гурӯҳ. вақте ки мебаромадем сиёмка, ин мошине ки думбадум мешидан, чи якним 2 километр фақат коргарои студия. актёр худаш интихоб намекунад. актёр як касби аст ки аз режиссёр вобаста, аз канали телевизион вобаста, аз продюсер вобаста. муовини раиси вилоят дар назди ҳозирин ҳунармандон ва саҳмдорони филми «Бозгаштро» бо ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон қадрдонӣ карданд. сипас дар оғози намоиш лавҳа ва барномаи телевизионӣ ки аз рӯзгор ва вопасин лаҳзаҳои марҳум ҳунарманд Назирмад Мусоев таҳия шуда буд, пешниҳоди аҳли толор гардид. гуфта шуд ки Назирмад Мусоев дар таҳияи филмҳои касбии тоҷик нақши бориз гузоштаву аз худ номи мондагор боқӣ мондааст. нақшҳои ӯ дар филмҳои муассисаи давлатии Хатлонсинамо баръало мушоҳида мешавад. баъдан филми ҳунарии «Бозгашт» ба намоиш гузошта шуд. филми мазкур дар муаллифии рӯзноманигорони ҷавон Акбари Ёр ва Далер Ҳасанзода таҳия шудааст. ҳунармандон дар филм нақшҳои худро бо касбияти баланд бозида, барои таъсиси филми ватанӣ нақши босазо гузоштанд. дар рафти намоиш маълум гардид ки ҳадаф аз филм тарбия намудани инсонҳо дар раҳмдилӣ ва содиқ будан арзёбӣ мегардад. мувофиқи сценарияи филм, духтареро дар роҳ ронандаи мошине зер карда мегурезад. аз натиҷаи ҳолати садама духтар маъюб гашта 3 сол азият мекашад. баъд аз 3 сол маълум мегардад ки гунаҳкори он рафиқи наздики падари духтар будааст. дар зодрӯзи духтар ронанда ки рафиқи падар буд, бо аҳли оила ширкат карда аз чӣ гуна маъюб гардидани духтарашон вақте мепурсад, аён мешавад ки он нафари 3 сол пеш ба мошин зер карда худаш будааст. аз карда пушаймон гашта чораи даво бахшидани маъюбии духтарро аз падараш мепурсад. онҳо мегӯянд духтарашонро бо маблағи зиёд ба хориҷа барои муолиҷа бояд бибаранд. сипас дар филм дида мешавад ки гунаҳкори ҳодиса ҳар миқдор маблағе ки дорад сарф мекунаду духтарро ба ҳолати сиҳатии пешина бармегардонад. филми мазкур сартопо аз тарбия иборат буда, тамошобинро барои инсоният доштан ҳидоят менамояд.